салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. ҳамзат Чимаев, равзгари Чечени Табор ки таҳти парчами мамлакати Шветсия дар октагони UFC баромад мекунад, даъвати Майк Тайсони дастонро дар як барнома рад кардааст. ин дар ҳоле аст ки Чимаев баъди шартнома бо UFC ягона равзгаре дар таърихи ин ташкилот гардид ки дар 10 рӯз пайҳам 2 ғолибият ба даст овард. дар 4 рақобати баргузор кардааш дар UFC ӯ 4 пирӯзӣ ва дар тӯли фаъолияташ дар 10 рақобат 10 ғолибият ба даст овардааст. дирӯз ӯ зимни суҳбаташ бо як ютуб-блогер фош кард ки чанде пеш Майк Тайсон ӯро дар як барномаи худ ба сифати меҳмон даъват карда буд, вале боксчии нотакрор аз ҷониби Чимаев ҷавоби рад гирифт. медонед Чимаев барои чӣ пеши Тайсон нарафт? инро аз забони ӯ бароятон мегӯям. ӯ дар ин маврид иброз намудааст ки менеҷери ман наздам омад ва гуфт ки Тайсон чунин нақша дорад, вале ман ин даъватро рад кардам, хоҳиш надоштам. ҳамчун боксчи ӯ ба ман хеле писанд аст, аммо таърихи зиндагии ӯ ба ман мақбул нест. намедонам як рӯз атрофи номи ӯ калимаи таҷовуз пайдо мешавад, рӯзи дигар доруҳои нашадор, рӯзе мефаҳмӣ ки ӯ бо марихуана алоқамандии зич дорад, як рӯз мавқеи динии худро дигар мекунад ва боз баръакс. хулас болои ҳамаи ин ӯ барои ман боксчии нотакрор боқӣ мемонад, аммо ҳамчун инсон ӯ роҳҳои зиёдеро тай кардааст. аз рӯи ин одам касони зиёде шикаст хӯрдаанд ва корҳои бадеро бешумор анҷом додааст. ҳеҷ кас намедонад ки дар тақдири ман чӣ чиҳое ҳаст. имрӯз ман инсони хубам, вале чанде пас шояд маро ба беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ мебаранд, гуфтааст ҳамзат Чимаев. баъди чунин суханҳо Чимаев метавонад ки бо Тайсон рӯбарӯ нашавад, вагарна ҳамаи гуфтаҳои Чимаевро онҷо исбот мекунад. футболбозони Челси замони бозӣ бо дастаи Уотфорд ҷони як мухлисро наҷот доданд. дар дақиқаи 15-уми бозӣ Маркос Алонсо мушоҳида кардааст ки дар минбари мухлисон мардум сӯи дигар таваҷҷӯҳ доранд ва барои дақиқ кардани вазъият ӯ назди мухлисон рафт ва асли воқеаро фаҳмид ки марде ба замин афтодааст ва тамоман беҳушу беёд аст. аз ин рӯ довари майдон бозиро манъ кард ва ҳайати табибони ҳарду даста ба кӯмаки мухлис шитофтанд. гуфта мешавад ки мухлиси мазкур бо сабаби истоди қалб ё худ сактаи дил вазъи саломатиаш бад шуд ва табибони бошгоҳҳо ёрии аввалини худро расониданду ӯро ба беморхонаи наздиктарин интиқол доданд. барои ёрии аввалин ва интиқол ба беморхона таи ним соат вақт сарф шуд ки дар ин ним соат бозингарони ҳарду даста ба утоқи либоси баскунӣ рафтанд ва мухлисон низ баргашти онҳоро муддати ним соат интизор шуданд. баъдан Челси оҳани дастаи премер-лигаи Англия Уотфордро бо ҳисоби 2-1 шикаст доданд. марде ки вазъи саломатиаш бад шуд мухлиси дастаи Уотфорд будааст. марди бечора ҳоло ба худ омада фаҳмад ки Челси дастаи дӯстдоштаашро шикаст додааст, гумонам вазъ бадтар мешавад. бармегардем ба мавзӯи туби тиллоӣ ки нисбати молики имсолинаи он сару садоҳо ва тарафкашиҳои зиёде ба миён омад. ҳафтумин туби тиллоии Месси норозигиҳои зиёде ба вуҷуд овард ва маҷаллаи France Football низ мавриди интиқоди шадиди ҷомеаи футболӣ қарор гирифт. ниҳоди мазкурро дар ноодилона баргузор кардани маросими ҷоизасупорӣ айбдор мекунанд. Месси ҳам гумонам аксуламали мухлисонро дида барои паст нашудани шаъну шараф ва эътибори касбиаш ба France Football пешниҳод кард ки ҷоизаи туби тиллоии мавсими гузашта ки ба касе дода нашудааст баргузор карда шавад. Паскал Ферре, раҳбари маҷаллаи France Football ки аз ҳама бештар мавриди интиқод қарор гирифт, барои паст кардани оташи интиқодгарон иқрор омад ки замони овоздиҳӣ ӯ исми Левандовскиро дар аввал гузошта буд, на Мессиро. аз ин рӯ ӯ дар нишасти матбуотии охиринаш қоил шуд ки мо бояд як маросими дигари ҷоизасупорӣ барои мавсими 2020 баргузор намоем. ӯ гуфтааст ки мо интизор набудем ки ин мавзӯъ чунин сару садоҳо ба миён меорад. Месси ба мо пешниҳоди хубе кард. ман хостори онам ки ин навбат доири мавзӯи туби тиллоии соли гузашта ба саросемагӣ роҳ надиҳем. мо ҳатман ин маросимро баргузор мекунем, вале тибқи қоидаву қарорҳои ҷоизаи туби тиллоӣ, чун мо 100% кафолат дода наметавонем ки ин ҷоиза моли Роберт Левандовски бошад. аммо рости гап натиҷаҳои унсолаи Левандовски басанда аст ки ҷоизаи мазкурро ба ӯ бидиҳем, гуфтааст Паскал Ферре. Месси ба фикрам чанд рӯзи охир аз туби тиллоӣ ҳам безор шуд, аз Левандовски France Football
футбол ҳам. Шояд ӯ ба Франс футбол ваъда дода бошад ки ба қавле анде ман пули ҳамон туби тиллоиро медиҳаму як тои дигар барои Левандовски сохта диҳед. ду муҳофизи хусусии Криштиану Роналдуро ба суд мебаранд. гап сари дугоникҳо Серҷио ва Жорже Рамалеироҳо меравад ки қаблан узви элитаи таъиноти махсус буданд ва баъди адои вазифаи ҳарбӣ дар Афғонистон онҳо дар мақомоти ҳифозатии полиси Португалия ба сифати муҳофизи махсуси сиёсатмадорон ва судяҳои мақомоти судии Португалия кору фаъолият мекунанд. бародарон чанде пеш бо сабаби рухсатии бемузд ариза навиштанд ва баҳона пеш оварданд ки онҳо ба истироҳат мераванд, вале чандин акси онҳо ҳоло дар шабакаҳои маҷозӣ пайдо шуд ки чӣ хел дар фурудгоҳ онҳо бо Криштиану Роналду ва аҳли оилаи ӯ кӯмак мерасонанд ва гумон меравад ки Рамалеироҳо барои ҳамкории ғайрирасмӣ бо Криштиану Роналду равонаи зиндон шаванд. акнун ҳарду таҳти тафтишоти полисҳо қарор доранд ва тибқи қонунгузорӣ ки кормандони мазкур дар Португалия ҳуқуқи шахсан кор кардан ба шахсони алоҳидаро надоранд ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. полиси Португалия ин қазияро пурра шарҳ надод ва ҳамин қадар гуфт ки мо таҳқиқотро ҳоло ба охир нарасонидаем ва ягон хел маълумот дода наметавонем. бечора Роналду худаш он қадар аҳволи хуб надорад, боз ин Мессии девона туби тиллоӣ гирифтааст. туби тиллоӣ имсол то ҳадде ҳангома шуд ки кор ҳатто то мавзӯи нажодпарастӣ рафт. ин навбат Месси гунаҳгор нест. дар ҷоизаи ба номи Лев Яшини маҷаллаи Франс футбол барои беҳтарин дарвозабони мавсим Ҷанлуиҷи Донарума, дарвозабони мунтахаби Италия ва собиқ дарвозабони дастаи Милан ва феълии ПСЖ бо Эдуард Менди, дарвозабони мунтахаби Сенегал ва дастаи Челси мубориза мебурданд ки дар ниҳоят Донарума барандаи ин ҷоиза гашт. унҷо ҳам мисли қазияи Мессию Левандовски эътирозҳои зиёд ба миён омадааст. кулли ҷомеаи футболии Африқо аз натиҷаи ҷоизасупорӣ розӣ нестанд ва кор то ҷое расид ки Патрис Эвра, собиқ футболбози мунтахаби Фаронса ки аз қабилаи сиёҳпӯстон аст, нидо баланд намояд. аз ӯ пурсидаанд ки шумо дар мавриди оне ки Эдуард Менди ба дастаи Челси барандаи мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо гашт вале ҷоизаро Донарума гирифт, чӣ андеша дорад? ӯ бо қаҳр ҷавоб додааст ки Донарума барои чемпионӣ дар чемпионати Аврупо соҳиби ҷоиза шуд, чун ҷоми Африқо аз назари ҳамагон дур мондааст. мо сиёҳпӯстон ҳамдуна ҳастем ку аз ин рӯ чемпионати қитъаи мо қурбе надорад. ҷоми Африқо ягона мусобиқае аст ки футболбозони ин минтақа ҳамагӣ 3 ҳафта ҳуқуқ доранд ки аз бошгоҳҳояшон ба он ҷо раванд. барои Африқо ва африқоиҳо ҳамеша маҳдудиятҳо пеш меоранд, вале ман мутмаинам ки рӯзе ҳамааш нағз мешавад, гуфтааст Патрис Эвра. ҳамин ба қавле тағабозӣ ба фикри шумо аз ин ҷо ба он ҷо рафт ё аз он ҷо ба ин ҷо омад, мисле ки дар он ҷо бисёртар ба назар мерасад. мисоли оддияш туби тиллоӣ. ба фикри шумо ҳоли ҳозир яке аз беҳтарин мураббиёи футбол Юрген Клоп дар мавриди туби тиллоӣ гирифтани Месси чӣ андеша дошта бошад? ӯ ко ҳамеша дар қиёскунии Роналдову Месси ба қавле аз аргентинӣ пуштибонӣ мекард. акнун ки кулли ҷомеаи футболӣ зидди Мессиянд, ӯ чӣ андеша дошта бошад? касе ба Клопу сатҳи футболдонии ӯ эътимод дошта бошад, пас гӯш кунед ки ӯ чӣ андеша дорад. ӯ дар ин маврид гуфтааст ки рости гапро гӯям, ман боварӣ надорам ки ин ҷоизаро ба Месси аз рӯи адолат дода бошанд. ба Месси мешавад ки барои кулли фаъолияти футболиаш ҷоизаи туби тиллоӣ бидиҳем, вале вақте ба Левандовски ин ҷоизаро надоданд, пас бидонед ки ӯ дигар ҳеҷ гоҳ онро намегирад. ба туби тиллоӣ журналистон овоз медиҳанд, пас дар ин ҷо худи шумо гунаҳгорӣ асосиед. маро бештар мавқеи Муҳаммад Салоҳ дар рӯйхати номзадҳо ҳайрон кард. ӯ дар мақоми ҳафтум ҷойгир шуд. агар шумо боварӣ доред ки ӯ футболбози рақами 7 аст, пас дигар ман баҳс намекунам, гуфтааст Юрген Клоп. аз гуфтаҳои муаллими айнакдор бармеояд ки ӯ низ дар қатори ҳама ба ҷоизаи Месси розӣ нест, лекин инро донед ки 10 сол баъд намегӯянд ки Клопу Тони Кросу миллиардҳо мухлис розӣ набуданд. фақат ҳаминро мегӯянд ки Месси 7 туби тиллоӣ дорад, Роналду 5 то. ва ҳамин тамом. то дидор, хайр.